равони равона аҳмақ гуфти бас кун дига наёи қафои ман хеле давом кунам мебини ҷафои ман ту хушрӯ нафаҳмиди гапои ман худат ошиқам кардӣ ҳозир меги ту рав ин чӣ девонагӣ аст манам равони аҳмақ ки шудам ошиқ ба ту дидам ман хиёнат чӣ шуд офтоба куҷо шуд вафоят як рӯз даст ба дасти ҳозир меги ту брат месӯзонам замину замона ман ҷаҳона агар тура дигара бара бо баҳона инҷа ҷои афсӯс нести кори шудагӣ шуд гуфти бачаи кӯча гапу чап дигамуд месӯзонам замину замона ман ҷаҳона агар тура дигара бара бо баҳона инҷа ҷои афсӯс нести кори шудагӣ шуд гуфти бачаи кӯча гапу чап дигамуд роҳи гашт несту мешияи ман заминда ҷои нест мерем венера ту бояд бовар кунӣ ишқи мада лозим шавад ту меши муртобаки ман ин чӣ девонагӣ аст манам равони аҳмақ ки шудам ошиқ ба ту дидам ман киёнат чӣ шуд офтоба куҷо шуд вафоят як рӯз даст ба дасти ҳӯзи меги ту брат месӯзонам замину замона ман ҷаҳона агар тура дигара бара бо баҳона инҷа ҷои афсӯс нести кори шудагӣ шуд гуфти бачаи кӯча гапу чап дигамуд